ҳавлии фурӯшӣ ки ҳар яки мову шумо инро орзу мекунем, таъмири беҳтарин дорад. таъмири нав бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. 7 дар хона, қариб 5 сотиқ замин, 7 камера ҳаст дар ин ҳавлӣ. суроғаашро нишон медиҳем. аз ин тараф дарвозаи ромӣ даромади шаҳри ваҳдат, аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри душанбе хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз раҳи калон то хона тақрибан 900 метр. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. дар ҳавлӣ 7 камера ҳаст дӯстони азиз. ин якум камера, дуюм камера, сеюм камера. марҳамат худи ҳавлии зебоии имрӯзаи мо. чорум камера, панҷум ва шашум камераи назоратӣ. ҳафтум камера ба ҷое мебошад дӯстони азиз. мебиёед соҳиби хона худаш баъд нишон медиҳад. ҳавлии афсонавии имрӯзаамон дар умум иборат аз 4,8 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад. ҳавлӣ бо таъмири нав ва замонавӣ фурӯхта мешавад. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. ҳамаи мебелу техникааш нав, қимат ва босифат мебошад. ҳавлӣ дар шаҳри ваҳдат ҷойгир мебошад. номи пештараи ин минтақа қирғизон, номи ҳозираш деҳаи роҳатӣ. ҳамагӣ 900 метр аз роҳи калон, аз ҳайкали модар то хона 5-6 дақиқа пиёдара. дар наздикии ҳавлӣ бошад масҷид 300 метр, мактаб 400 метр, мағозаҳо зиёд мебошад. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. дар охири навор фишори обро ба шумо нишон медиҳем. бениҳоят баланд аст. дар замини ҳавлӣ 6 мошин ҷо мешавад. нархаш 1,8 млн сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. боз хотир расон мекунем, ҳавлӣ ивазам мешавад. ҳам мошин ҳам хона қабул мекунанд. ба ҳазур метавонед вариантотона ба соҳиби хона пешниҳод кунед. тамошобинони гиромӣ, дар саҳифаи Dom TJ ҳатман обуна шавед ва дар комментария фикрҳои худатонро оиди ин хона нависед. меарзад ё не? ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотир расон мекунем ки канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.